нишони Тоҷикистон дар муҷассамаи бунёдшавандаи 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар маркази Душанбе яке аз намунаҳои кори устои сикказан Раҳмон Сатиев аст. мис барои бо усули сикказанӣ тасвир кардани нишони Тоҷикистонро аз Узбекистон ворид кардаанд. доираи нишони сохтаи Сотиев барои муҷассамаи 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон 3.5 метр аст. аввал сурати ҳамин нишона мекашем дар коғаз, ина картон мегӯянд. дар картон мекуша карда баъд ба оҳан мегузаронанд. вақте ки оҳан ба гузаронанд баъд уже кор сар мешавад, сикказанӣ. аку инҷа асбобҳои махсусӣ ки ба ҳамуно кор мекунем. Сатиев нишони бузурги сикказаниро дар тӯли 1 моҳ офаридааст. ӯ бештар аз 40 сол аст ки ин ҳунари қадимии ниёгони тоҷиконро зинда нигоҳ медорад. ҳоло як устохонаи хурдеро дар бунёди бадеии Тоҷикистон иҷора гирифта, ҳамроҳ бо як шогирдаш фармоиши муштариёнро иҷро мекунад. қалаи исора гиред, мана харитаи Тоҷикистона аз ҳамин оҳанам кунед, ҳаминоям бисёр талаботаш аст. Раҳмон Сатиев мегӯяд, ҳоло дар Тоҷикистон ӯ ва як шогирдаш ба ҳунари сикказанӣ дар мис машғул аст. ӯ имкони тарбияи шогирдонро надорад, зеро устохонааш бисёр кӯчак аст ва ҳам маҳсулот барои сикказанӣ гарон аст. ҳатто дар донишгоҳу донишкадаҳо имкони омӯзонидани ҳунари сикказанӣ дар мисро надоранд, ки мояи нигаронии ҷиддӣ аст. аку моям синни соли моям бисёр вай шуд. барои ин кор асосан чашм. аку моям пир мешем, мана чашмовай хира шудост. ана аку ин ба бисёр ози ёш дар кор одам зенаш вай бошад ҳамин корба. барои ҳамин тайёр кардан дар кор. албатта аку ин аз ман вобаста не. ин аку мана давлати мо агар ҳамин як дастгирӣ кунанд, як чи кӯмак кунанд, албатта мешавад. моям ҳамун мехоҳем ки тайёр кунем ҳаминоя ояндаи моя. бо мумкин ҳамун ояндаи мо бо аймон нақстар кор мекунад. бостоншиносон мегӯянд, ҳунари сикказанӣ дар Миср ба қарни 4 бармегардад, ки он замон барои муомилот ҳамчун василаи пул истифода мешуд. маркази фарҳангии бохтариён тасмим гирифтааст 20 ноябри соли ҷорӣ як намоишгоҳи ҳунари сикказании Раҳмон Сатиевро баргузор кунад. қарор аст дар ин намоишгоҳ ҳудуди 60 асари сикказанишуда дар Мисрро, ки ба ҳунари дасти ӯ мутааллиқ аст, ба маъраз бароранд.